салом алейкум бародаро. Чӣ хеле ки медонед, як 20 рӯз пеш бачакҳои якама мақсад дар садама дучор шида буд. Тӯли почти 500 000 пул ҷамъ карда будем, дода будемш барои оператсияш. Ина пари лайбаниса ҷавобш додани бародар оператсияш кардан соғ саломатак. Мақсад соғ саломат ба хонаш омад. Хайрот мо карда омадем. Хай худаш мисол кадомоед ки хайр кардем, кадомоед ки мақсад чанд қай ки тонистен дар ҳаққи бародар мақсад хайр кардем. Ҳаматонда миннатдории худша баён мекунам. Худо нигаҳбонтон. Ягон суханак кардем. Салому алейкум бародаро. Ба ёрдами шумо парвардигор хай намо ба айбаниса биромадем. иншоалло ки хай шифо ёфтем. худованд ай ҳамаи шумо ризо бошад. худованд ҳамаитра нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошин соғ саломат ба пеши падар модар абарен. ҳазор раҳмати худо бародаро ба хизмат ба дастгиритон. зинда бош.